ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс боварӣ дорад ки ба наздикӣ барои камарбанд муҳориба мегузаронад. биёед суханҳои Бёрнсро гӯш мекунем. ман умедворам ки зиёд ду муҳорибаи дигар ва ман соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавам. ман боз бо тақдири худ бозӣ кардан ва аз ҳама рақиби сахтро барои худ интихоб кардан мехоҳам. то ин дам ташкилот касеро ки ба ман медоданд ман зидди онҳо меҷангидам. акнун бошад ман бо ҷангвароне ҷангидан мехоҳам ки дар рейтинг аз ман болотаранд. соли гузашта ман 3 муҳориба гузаронида будам. ягон ҷангвари топ 10 3 муҳориба гузаронидагӣ нест. ман рақиби топро шикаст додан ва соҳиби муҳорибаи унвонӣ шудан мехоҳам. як ғалабаи дурахшон ба ман имконият медиҳад ки барои камарбанд муҳориба гузаронам. аз ҳама зиёд 2 ғалаба, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки Гилберт Бёрнс охирон маротиба моҳи майи ҳамин сол зидди Билол Муҳаммад муҳориба гузаронида бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочич оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди чемпиони ҳозираи вазни вазнин Ҷон Ҷонс фикрашро баён кард. нақшаи ман дар ин муҳориба зарбаҳои вазнини худро задан ва корҳои мекардагии худро кардан. фикр мекунам ки Ҷонс бояд ки аз суръат ва қувваи зарбаҳои ман хавотир бошад. зарбаҳои ман хеле вазнин аст аз оне ки одамон фикр мекунанд. ба ғайр аз ин ман интеллекти ҷангии хеле хуб дорам. вақте ки ягон кори ман барор нагирад, ман ҳамеша дигар роҳҳоро пайдо мекунам, гуфтааст Миочич. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Ҷон Ҷонс ва довталаб Стипи Миочич рӯзи 11 ноябр дар турнири UFC 295 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев баромад мекунад ки рақиби ӯ варзигар аз Полша Матеуш Ребецкий мешавад. мураббии чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев Хавьер Мендес боварӣ дорад ки реванш зидди Чарлз Оливера барои Ислам муҳорибаи вазнин хоҳад шуд. мо бо Чарлз Оливера во мехӯрем ки мотиватсияи ӯ аз пештара дида зиёдтар аст, чунки ӯ чемпион будан ва таваҷҷӯҳи мухлисонро ёд кардааст. баромади ӯ дар муҳориба зидди Дарюш нишон дод ки ӯ барои чемпион шудан ҷиддӣ омода шуда истодааст. Чарлз бо Бенил кореро кард ки мо интизор набудем. ӯ Дарюшро дар ҳама мавқеъ шикаст дод. Оливера ҳозир аз пештара дида хатарноктар аст. ман гуфтанӣ нестам ки дар якум муҳориба ӯ исламро ҷиддӣ қабул накард. не, ин гуна нест. аммо шояд ки ӯ ба худ сахти бад боварӣ дошт. ин дафъа чунин кор намешавад. акнун Оливера медонад ки ислам аз ҳама шахси хатарноке ҳаст ки бо ки Оливера ҷангидааст, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Махачев Оливераро дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн шикаст дода чемпиони нави вазни сабуки UFC шуда буд ва акнун онҳо рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 реванш мегузаронанд ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир ду ҷангвари тоҷик Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов баромад мекунанд ва боз дигар ҷангварони машҳур ба монанди Ҳамзат Чимаев, Пауло Коста, Магомед Анкалаев, Ҷонни Уокер, Муҳаммад Мукаев, Икрам Алискеров, Шара Булет ва боз дигар ҷангварони машҳур. ва албатта ки мо низ бесаброна ин турнирро интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.